салом тамошобинони канали Арзанда. Имрӯз мехоҳам каме суҳбат кунам дар бораи ҷавононе ки ба Русия ба мақсади коркунӣ меоянду лек афсӯс ба Россия омада ин мақсад аз ёдашон мебарояд. Як ҳолатеро нақл мекунам, ки аз сари худам шуда гузашт, яъне бо иштироки ман шуда гузашт. Дар назди метро истодагӣ будам, мунтазири як рафиқи наздикам будам, ки як ҷавоне ба ман наздик шуду салом алейк кард. Тоҷик будааст, аз Тоҷикистон. Хай салом алейк кардем, ҳамсуҳбат шудем. Аз ман хурдтар буд. Гуфт: акоҷон, ман дар Россия муддати 4 сол боз ҳастаму на кор ҳаст, на пул ҳаст ва муҳтоҷи пул мебошам. Ман гуфтам: ягон хеш табор ё ин ки шиносҳое надорӣ дар Россия, ки да ту кӯмак кунанд? Гуфт: не, ман худам тоқаям, ягон рафиқ надора, ягон хеш табор надора. Хулоса болои ин бо ҳамаи документҳоша гум кардагӣ будааст. Ман гуфтам: посольство муроҷиат накардӣ охӣ, ки документота вастанавид кунанд? Гуфт: посольство муроҷиат кардам, лекин афсӯс дар посольство ҳам пул талаб карданд. Хулоса ман намедонам ин посольстви мо барои чӣ дар кор аст дар Россия, барои як номаш дар кор ай ё барои чӣ? Бепул бояд кӯмак кунад ба шаҳрвандони Тоҷикистон. Дар бораи посольство ман ҳозир суҳбат намекунам, ин темаи отдельна аст. Хулоса бо ин бача ҳамсуҳбат шудем, каме суҳбат кардем, гап задем, пурсупос кардем ва рафиқи ман ҳам наздик шуд, салом алейк кард. Рафиқи ман ҳам бо каме ҳам суҳбат кардему мо бо рафиқам бо корҳои худ рафтем ва ин ҷавон ҳамон назди метро монд. Хулоса 30 дақиқа вақт гузашт, нагузашт, корҳои буд кардем, омадем назди метро. Мошин назди метро мондагӣ буд. Назди мошин наздик шудем. Аз дурӣ дидам, ки ҳамин бача бо як гурӯҳ ҷавонони дигар, ҷавонони рус якҷо нишаста баланд суҳбат кардестанд. Ман фикр кардам, ки ин ҷавонро вай русҳо ғам дода истодаанду ба рафиқам гуфтам: рафтем бинем, агар кӯмак дар кор боша, кӯмак кунем аша. Хай наздиктар шудем ба ҳамин гурӯҳи бачаҳо. Бовар намекунед, ман худам дар ҳайрат мондам. Онҳо якҷо нишаста шароб нӯштоса буданд ва ин бачае, ки аз ман пул гирифта буд бо мақсаде ки як хӯрокворӣ харад, бо ҳаминҳо нишаста шароб нӯшта истодааст. Ман рости гап аз нагласти эхе ҷавонон дар ҳайрат мемонам. Чӣ хел онҳо бо кадом виҷдон ҳамватани худро фиреб дода пул мегиранду он пуле ки фиреб карда аз ман гирифт, ба фоидаи худ не, ба зарари худ истифода бурда истодааст. Рафиқам гуфт, ки кордор нашав. Рафтем, ман то як гусел кунам. Ман гуфтам: хай ист, ман ҳозир гап занам ки ин бача чаро ин хел рафтор мекуна. Наздик шудам. Номи ин бача Баҳодур буд. Гуфтам: Баҳодур, инҷо биё бародар. Мана дид, ғамгин шуд, фаҳмид, ки фиребашро ман фаҳмидам. Хай хеста омад назди мо. Ман гуфтам: ту моро фиреб кардӣ, пула гирифтӣ бо мақсади хӯрок харидан. Ту инҷа нишаста шароб нӯштаси, ина чӣ хел мо фаҳмем? Гуфт: акоҷон, мебахшед, ки ман шуморо фиреб кардам. Ман дер боз аст, ки бо ин ҷавононе, ки назди метро алкашӣ мекунанд, бо ҳамино зиндагӣ мекунам ва шароб менӯшам, шаробнӯш шудагӣ. Бовар кунед, зиқ шудам. Гуфтам: ту ҳам хел бачи ҷавон, бачи бӯзбала, наход як кори саат нестай, ки ту кор кунӣ. Хай
хеле ки дар боло гуфта будам, посольствои мо ёрдам надодааст ин ҷавонда. Ҳамқа зиқ шудем. Баъд гуфтам ин корота баҳс кун бародар, ай шаробнӯшӣ ягон фоидае нест. Ман гуфтам телефон дорӣ, номерота манда номерои ман ҳам нависта гир, ҳамсуҳбат шавем, кор шавад, ман фарёд мекунам, омада кор мекунем. Хай номерои ман ҳам нависта гирифт, номерои худашам ба ман нависта дод. Хулоса як моҳ пас як халтура баромад, занг задамаша, омад, кор кард, ин тараф он тараф, хай камтар сум ҷамъ кардем, ба посольство рафт, документоша кард, возвращение домой гирифт. Хулоса бо ин возвращение домой бо як моҳи дигар халтура кард, билетпулӣ ҷамъ кард. Хулоса ба хона рой кардемаша. Тамошобинони гиромӣ, барои чӣ ман ин ҳодисаро ба шумо нақл кардам? Бо он сабаб ки вақте ки шумо бо мақсади коркунӣ ба Россия меоед, аз ин мақсад дур нашавед. Бо ҳар гуна рафиқҳои нохуб, бо ҳар гуна одамҳое ки шуморо аз роҳ мезананд, ошногӣ накунед. омадед кор кунӣ, сеҳат саломат кор кунед, ба роҳҳои шайтонӣ наравед, шароб нанӯшед, умуман сеҳат саломат кор кунеду боз ба ватан баргардед. Ман ҳам бародарони гиромӣ, зиёда аз 14 сол аст ки дар Россия ҳастам. Бисёр ҳолатҳоро дидагӣ мефаҳмам. барои ҳамин тамошобинони гиромӣ, худро эҳтиёт кунед, саломатиро аз даст надиҳед, боқӣ дар паноҳи худованд бошед.